Tayyorlik bilan Safarov Ismoil Somon, Mahmadiyev Sadam Evolution. Maydon raqami 1. Zaynidinov Ismoil Leon Kunji Surx va Amiri Firuzon Timi Davron Kunji Kabud. Marhamat har bir nafar. Tatami raqami 2. Muhoribaи nimniҳоӣ вазни то 45 кг. Як хол ба сурх. Як хол сурх. ва инак дар татами рақами 2 варзишгарон Зайнидинов Исмоил, толори варзиши Леон Кунҷи Сурх, Шлеми Сурх ва Амири Фирузон, толори варзиши тими Даврун Кунҷи Кабуд, Шлеми Кабуд ҳунарнамоӣ мекунад. Баромад. با татами рақами 2 тайёрӣ мебинад. Дар вазни то 39 кг варзишгарон Боев Абдулло аз толори варзиши Леон Кунҷи Сурх, Шлеми Сурх ва Анушервони Парвиз, толори варзиши Шоҳаншоҳ Кунҷи Кабуд, Шлеми Кабуд. Такрор мекунам. Тайёрӣ мебинад дар вазни 39 кг Боев Абдулло Леон Кунҷи Сурх, Шлеми Сурх ва Анушервони Парвиз, толори варзиши Шоҳаншоҳ Кунҷи Кабуд, Шлеми Кабуд. بعد از این کوزمایی تایاری بینن مایدانی رقمی 1 Safarov Ismoil Somon, Mahmadiyev Sadam Evolution. یک خول سرخ. دو خول کبود. دو خول کبود. سه خول کبود. دو خول سرخ. سی ثانیه. До холсу. Замечание.
огоҳӣ ба варзишгар як хол ба кабуд. дар муҳорибаи татами рақами 2 варзишгари кунҷи сурх Зайниддинов Исмоил бо усули ла додани даст ғолиби муҳориба дониста шуд ва як қарсак барои ҳар ду варзишгар. ба татами рақами 2 даъват кард мешавад варзишгарон дар вазни 39 кг Боев Абдулло, толори варзиши Лиён кунҷи сурх, шлеми сурх ва Анушервони Парвиз, толори варзиши Шоҳаншоҳ кунҷи кабуд, шлеми кабуд. ҳар ду нафарон марамад ба татами рақами 2. Як хол сурх. ва инак дар татами рақами 2 Абдурашидзода Ҳасан, Ноя Шаритуз кунҷи сурх, шлеми сурх ва Наврӯз Иброҳим Эвалюшин кунҷи кабуд, шлеми кабуд. аз нав хол баробар шид. дар ин қувозмое ки якум хола мегира аммо ғолиб мебарояд. холи аввал гирифтагӣ ғолиб мебарояд. Стоп. дар ин қувозмои ғолибият ба варзишгар аз кунҷи сурх дода мешавад. Нишонов Комрон аз шаҳри Турсунзода, Иноятов Комрон аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ соҳиби сеюм.